муайян намудани андозаи он ва инчунин барои пиронсолон аз 80 сола болои аъзои оилаи камбизоат низ заграни нав кардем. Духтарчам ҳамунҷа таваллуд шудае. И ба манфиати хитон мебошад ва мушкилиҳо болои сари шумо намеояд. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, бо диққат то охир шад тамошо кунед. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон маблағи кӯмакпулии иҷтимоӣ ба камбизоатон зиёд карда мешавад. хоб нафарҳое ки мехоҳед аз авиакассаи арзон истифода баред, номерошона рӯи экран мемонем, ҳатман сахранид кунед ва занг бизанед. Дар ватсапшон танҳо ба шумо кӯмак мекунад ва бо нархи арзон харидорӣ мекунед. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо. дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 январи соли 2025 маблағи кӯмакпулии унвони иҷтимоӣ ба андозаи як нишондиҳанда барои ҳисобҳо зиёд карда мешавад. бо назардошти ҳаҷми ҳозираи нишондиҳанда барои ҳисоб маблағи кӯмакпулӣ аз 720 сомонӣ то ба 792 сомонӣ боло меравад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиби таъин намудани кӯмакпулии унвони иҷтимоӣ, муайян намудани андозаи он ва шаҳрвандон оилаҳои камбизоат дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор қабул кард. яъне ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарори нав қабул кард дар бораи оилаҳое ки камбизоат мебошанд ва кӯмакпулишона бигем як нишондиҳанда боз зиёдтар карданд. аз 1 январи соли 2025 ин мавриди амал қарор мегирад. гуфта мешавад ки аз 1 январи соли 2025 андози кӯмакпулии унвони иҷтимоӣ барои як оила ва шаҳрванди камбизоат барои 12 моҳ ба андозаи 11 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва илова 2 нишондиҳанда барои ҳисобҳо барои ҳар як кӯдаки то 16 сола, 2 нишондиҳанда барои ҳисобҳо барои як оилаи камбизоат ки дар ҳайати худ 2 ва зиёда шахси маъюб дошта дар муассисаҳои хизматрасонии иҷтимоӣ ё мактаб-интернатҳо фаро гирифта нашуданд, 2 нишондиҳанда муқарраршуда пардохт карда мешавад. яъне чизе ки мо номбар кардем, ба касое ки мо номбар кардем, чунин кӯмакпулиҳо пардохт карда мешавад ва инчунин барои пиронсолон аз 80 сола болои аъзои оилаи камбизоат низ ин кӯмакпулиҳо пардохт карда мешаванд. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем, бо диққат тамошо кунед ва ба саволот ҷавоб гиред. агар ба границаи Қазоқистон сафар кардан бихоҳед, барои аз нав кардани документотон рақамошона мемонад, дар рӯи экран мебирояд, занг занед, бо нархи арзон шуморо ба границаи Қазоқистон мебаранд. Умаралӣ нависондай: Сорбон бародари азиз, ман ягон ҷо ягон бор нанавиштум ки 1 апрел 27 медирам, худо хоҳад ди 3 апрел хона равам, хизмат мебаранд? ҷавоб нагуфтӣ, бо чанд бори дигар нависам. бахшиши зиёд бародари азиз, инагда аз сабабе ки саволои такрорӣ мешавад, мо ба ҳамин хотир гуфтем ки ҷавоб намегардонем. дар ҳолате ки шумо 27 сола мешен, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. як нафари дигар нависондаи: салом акаи Сорбон, амнистияи муҳоҷирон мешавад ё ин ки не? бале, мо дар ин бора дар дигари канал як видеои пирратар мекунем ва ҳамаша мефаҳмонем. баъди соли нав бояд шавад. як нафари дигар нависондаи: ассалому алайкум ака, ман ба возвращение омадам, қатъи духтарам, заграни нав кардем, духтарчам ҳамунҷа таваллуд шудае, метавонам рафта Россия? бале, метавонем рафта бе ягон мушкилӣ. як нафари дигар нависондаи: салом акаи Сорбон, аэропорта мигратсиони картара нагиред, чӣ мешавад? илтимос ҷавоб диҳед. мигратсиони карта гирифтан ҳатмияй, ба хотире ки мақсади рафтани шумо дар ҳамунҷа қайд карда мешавад ки ба сабаби меҳмонӣ мерен ё кор мерен ё хонданӣ мерен, ӯ ҳуҷҷати тасдиқкунанда барои ҳамин мебошад. Тимур нависондай: салом ака, хизмат сар шид ё не ва аз синни чанд то синни чандсолагӣ мебаранд? даъваткунӣ ба хизмат аз рӯзи якум сар мешавад, аз 18 сола то 27 сола ба хизмат даъват мешавад, яъне аллакай 27 кишид озод мешин. TJ MMA нависондай: ака, номеротонам мегуфтен, як чизам мепирсидам. агар савол дошта бошед дар ҳамин комментария бинависон бародари азиз, мехонем ҷавоб мегардонем. Аслам нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, телефон кредит гирифта бошем, омадем, рафтандам мегардонам. агар пардохт накарда бошем, ҳамин пардохт накардан сабаб шида метавонад ки мақсад шуморо запрет навист кунанд. барои ҳамин ҳар чизе ки шумо қарз мегирен, ура сари вақт пардохт бикунен, ин ба манфиати хитон мебошад ва мушкилиҳо болои сари шумо намеояд. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То
то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.